дар амрико мемонем, чун бино ба гузориши расонаҳои амрикоӣ як шаҳрванди 28 солаи Тоҷикистон дар шаҳри Ню-Йорк боздошт шудааст. Мирзо Отаҷонов ба куштори бераҳмонаи профессори 66 сола муттаҳам мешавад. Ҷасади Ҷереми Сафран, устоди равоншиносии Донишгоҳи Ню чанд рӯзи пеш дар хонааш ёфт шудааст. ҳамкорам Абдулашуров ба таҳқиқи ин қазия машғул аст. Абдулло, салом. Дар мавриди ин куштор то айни замон чӣ иттилоъ пайдо кардед ва чаро маҳз ангушти иттиҳом ба сӯи ин ҷавони тоҷик равона шудааст? салом шаҳло. тавре расонаҳои амрикоӣ менависанд, ҷасади профессор Ҷереми Сафран дар таҳхонаи манзили зисташ дар маҳаллаи Бруклини Ню-Йорк шоми рӯзи 8 май пайдо шуд. вақте пулис ба манзили профессор ҳозир мешавад, аллакай ӯ мурда буд. худи Мирзо Отаҷоновро кормандони пулис аз дохили ҷевони таҳхонаи профессор пайдо мекунанд. расонаҳо навиштаанд, профессори 66 сола бар асари зарби болға аз ноҳияи сараш даргузаштааст. дар мавриди ангезаҳои куштор маълумоти зиёде дар даст нест, аммо пулис Отаҷоновро ба дуздӣ ва куштори профессор айбдор мекунад. аммо худи Отаҷонов дар наворе ки расонаҳои амрикоӣ нашр карданд мегӯяд, ӯ гунаҳгор нест ва танҳо аз худ дифоъ кардааст. нашрияи Ню-Йорк пост аз қавли модари Отаҷонов бо номи Гулия навиштааст, ба чунин рафтори писараш бовар надорад. вай гуфтааст, писараш як бачаи нарм табиат буда магистри улуми биология аст. хуб, дар мавриди шахсияти ин ҷавони тоҷик то ба ҳол чизе пайдо шудааст барои шумо ё не? шаҳло, ба иттилоъе ки ҳоло дастрас аст, Мирзо Отаҷонов ҷавони 28 сола шаҳрванди Тоҷикистон аст. тавре худи ӯ дар саҳифааш дар шабакаи иҷтимоии LinkedIn навиштааст, соли 2012 Донишгоҳи тиббии Тоҷикистонро дар шаҳри Душанбе хатм карда, ҳамчунон як давраи интернатураро ба ҳайси кардиолог ва ё духтури қалб дар клиникаи рақами Душанбе пушти сар кардааст. тавре дар саҳифаи иҷтимоии Отаҷонов дида мешавад, ӯ бо аҳли оилааш дар Амрико қарор дорад ва соли 2017 ӯ Бруклин коллеҷро бо ихтисоси биолог хатм кардааст. дар саҳифааш дар шабакаҳои иҷтимоии LinkedIn навиштааст ки орзу дорад дипломи духтуриро дар Амрико ба даст орад ва духтури қалб шавад. хуб, пас маълум мешавад ба ҳангоми буду бош дар Амрико Мирзо Отаҷонов ягон бор қонуни ин кишварро то ин дам нақз накардааст? на шаҳло, баръакс, дар воқеъ Мирзо Отаҷонов дар Амрико ба таври ғайриқонунӣ ҳузур доштааст. дар гузашта бо ҷурми кӯшиши таҷовуз ба як духтари канадагӣ боздошт шуда будааст, аммо бинобар тасдиқ нашудани ҷурмаш аз идораи пулис раҳо мешавад. фаҳмо Абдулло ва ташаккур. бинандаи азиз, дар ҷаёни рӯз тафсилоти ин қазия дар сомонаи мо www.ozodi.org гузошта мешавад.